Ассалому алайкум, апои азиз, ховарони азиз, хуш омадед ба канали ман. Апои меҳрубон, имрӯз канали ман инамиҷа сар мешава блого. Чӣ хеле ки дидесен, нами аппарата ман харидам. Номаш Микмай. Номи аппарат Микмай. Чӣ хеле ки дидесен, апои меҳрубон, и аппарат фақат дар технико мешавад. Ами магазино ки телевизор, стрелка, нами хел чизое ки мефурӯшанд, телефон, ами чизода аст. Оли ман видео кагиям. Дар давоми видео баъд мебинен. Магазин гирифтагим 1050 рубл. Ҳар хеле арзоншам аста. И сим хати ки буд, ман барои света сахт мекунӣ мекунем, ман барои ира гирифтам. Иш қиматтар буд, воша арзонтаре ба батарея. Ай батареяда и хел хубае ки батареярам қимате мехарӣ, и осонтаре. И аппарат як лезва дошта, ман якта дига доштам. Аппарати ман дута лезва дошт, ӯ беҳад тези хушрӯ буд. Икамтар сустар мекуна, суста чиш. Гирифтаги ман хитои бозор буд, 350 рубл ман харида будам. Дута станок доштам тари лезваворӣ. Якта дора 1050 рубла. Хайра ман магазин гирифтам. Оша ман хитои бозор гирифта будам. Ӯ ҳам хушрӯ буд. Қариби 1,5 сол ман ӯро истифода бурдам. Баъд фурӯш додам. Дӯстони азиз, нами носкиҳое ки патосак ҷамъ мекунанд, мешӯем, чӣ мешаванд, беҳад хушрӯя тоза мекунанд, инҷа мусороша ҷамъ мекунанд. Жемпур, мемпур, нами хел чизода беҳад хушрӯя мада, беҳад чиз маъқулай. Ман як моҳ буд ки надоштам аями. Носкиҳо ҷазирта мадӣ нарафтам гирифтам. Барои ҳамаи шумо да тавсия метавам, апои меҳрубон, бигирен чизи хушрӯя дар як хона. Мумкин бисёриёт бидонед, хай бисёриҳо хай на мумкин надонед. Ман худам дар 2 сол пеш ҳам чиза фаҳмидам ки ҳам хел чиз ҳастай. Жемпуру нами чизое ки патосака ҷамъ мекунанд, беҳад хушрӯя брижода. Мехелен аст ки чӣ хел ҷазиранд. Амиёра ман ранги утукай нами хел мекунем, хушрӯ тозаашон мекунанд, хушрӯ мешаванд. Дӯстони меҳрубон, ман ба ҳамаи шумо чӣ мекунам ки ами дидем бихарем. Ман бо суратча дар рӯи экранда мемонам, бигирем. Беҳад чизи хушрӯя, пушаймон намешем ба фикри ман. И дар ҳар яке мо дар кора и чиз нигаҳ кунед, аст ки тоза, ӯ параш тоза ши, парашол ман накардаем, неҷа тоза кагиай, ӯ параш ҷазирай. Не парша ман тоза кардам, ишол тоза накардам. Шарфҳои кӯдакони бисёр не, хай кам-кам патосак доштанд. Ман хостам тозаашон кунам як бор. Беҳад хай чизи хушрӯя, дӯстони меҳрубон. Фақат дар ҳамин технико, хай мумкин дар ҳамин ҷои чиам бошанд. Арзоншам аст 350 рубл, 650 рубл, ҳар хеланд. Нархошон ҳар хелай. Дӯстони меҳрубон, инҷа брижа нима кадесам ой бачама. Инҷа ози ман ҳами қапшок доштам барои ҳам хел тоза кардан. Дӯстони азиз, нигаҳ кунед, чӣ хел хушрӯай. Инҷа мусорое ки ҳами мо чишон кардем, тоза кардем ҳами пӯшокҳоро, ин ҳами мусорои ҳамоанд. Ай жемпуро хокиша сиёҳ, ҳами носкиҳо чизои ҳамин, ҳами хел мусор мекунад. Мусороша мегирем, тоза мекунем. Боз сахт мекунем, дӯстони азиз. И лезваша ози ман ӯй мекунам, бо ба шумо нишон медиҳам. Лезваш чӣ хелай. Намихел, дӯстони меҳрубон. Некани лезваш беҳад тезай. Неки чӣ хеле ки 350 рублае ки ман харидагӣ будам, дар назари ман ӯ хушрӯё ба ёли омӯхта нестам. Ӯ беҳад хушрӯ буд. Риштажи риштора мекан мегирифт, и риштоша неки намекана. Дӯстони азиз, носкиҳо тоза шиданд. Ман брижора тоза кардам. Хушрӯя, беҳад хушрӯ. Ам хел бихарем, пушаймон намешавем. Хел, дӯстони меҳрубон, бо видеои моро тамошо кунед. Давомшда ҷои магазин рафтагиёра ишон наметам. Кӯдакҳоро игрушкошона камтар ишон метам ба шумо. Мумкин дар хонаи ҳамаи мо шумо ҳам хел боша. Дӯстони меҳрубон. Всем привет. коллекция динозавр. Громко гап за. Дӯстони азиз. Всем привет! Это моя коллекция динозавр. Да. Касе ки да динозавр дар кораи кӯдакошон дӯст медорад, марҳамат ба хонаи мо. Нигаҳ кунед. Ами магазинора ҳамара динозавроша ин бачаи ма харида. Чи бо ними дигаша ма фур додагиям. Нигаҳ ки дӯстони азиз, бе чӣ намуд фирқаи динозаврай Давлатҷон харида. Давлат фақат нами ҳайвоноту намта чизоро дӯст медорад. Фирдавс боша Роберт мошинам хел чизора. Дӯстони азиз, баъд поиз моизам бачама дӯст медорад. Ам динозаврора дӯст медорад, поизора бисёр нағз мебинад. Ҳар коми бо қиматани патох арзон нестанд. Ҳар рафтанда мехаридам. Озия се мо чор мушид ки мехаранд кам. Чӣ ки мехаридам не. Озиё қа намехаридам, барое ки беҳад бисёрай. Тамоми фирқа динозавра гирифта Давлат. Бо хеле дигаша ма фур додагиям. Ку Давлат? Ош чиян? Иош чия қарихтагӣ? Ираби. Обычная игрушка. Ҳамаи игрушка ҳаст. Фирдавс, ту чӣ кор кесай? Робота ставлю. Кумараби? Попугая ставлю. Ӯ чӣ ҷон ме? Камеда натарсонӣ. Ӯ собакаи чия дар калак? Кто ставит дизлайки, подписку, я приду дома и так сделаю. Макс, ты чӣ кор кесай? На счет три ставь. Раз, два, три. Все, поставила, молодец. Это твой динозавр. Чай, машина? Олбои хеле д сетка дига ҷога кагия игрушка. Мошина ки пул қатъиян амора ҳамара ма ҷога кардам. Ҷо нест ки ёра ма бонам дар нами дамира ё. Ози ма ёра бо ним шафар метам, ҷамъ мекунам. Ягон теш бо шикастагия че пур додан дар коре. Ҷамъ кардан дар кор дӯстони азиз, нигаҳ кун. Чанқа динозавре. Ҳамара динозавр гуфтагия. Все это... Ну, Макс, бипарон. Парон далата. Версия новая. О, напарондаи. Ты не поставила. Макс? Мама, мама, а можно, который мои любимые динозавры я оставлю, а другие нет? Будем бандиты. Макс, ма? Если тебе понравился мой динозавр, то поставь лайк. И ты самый лучший. Дӯстони азиз, мо дар магазини Светофорем. 129 рубл. Немихел банкҳои хушрӯ. Ма ду банкаша харидам. Ҷа мантупазакай. Ҳамаи ними чизи чи ҳасте дар магазини Светофор. Хеле арзонанд. Назар ба дигар магазинҳо иҷа арзонай, хая кунам донам. Качествосоз аст нест. Неҷа дӯстони азиз, мо ҳами чизи гуфтагӣ ма хариданӣ омадем. Иҷа номои ҳами чизо ҳар хеле микма, ҳар ном доранд ҳамиё. Ай техника гирифтем дӯстони азиз, дар иҷа бо мо як стирали машинка бояд бихарем. Айнем магазини техника, сантехника чи айнем иҷа озума стиралка машина мехарем. Автоматикамон сӯхт, полавтоматика мегирем дӯстони азиз. Инҷа мошиноан, мошина Дарздӯзӣ, ҳама чиз хай ҳастанд, нархҳошон хай қиматанд. Стиралкаро мо харидем 12799 рубл гирифтем, дӯстони азиз. Мада ами хел маъқулай, аюе ки автоматика ҳам дер мешава, ҳам созуқа намешува. И озода, и 11 килоай, беҳад калонай, барои одеял падеял шуштанам хушрӯай, дӯстони азиз. Хай, баъд инҷа бо Сибирячка чанд магазин дар рафтагӣ, мо чанд магазин мерем. Кекспазакое ки яга апа гуфт, ки ки ҷо гирифтем, дар ҳама ҷо ҳастанд кекспазако, дӯстони азиз. Хай, инҷа мо омадем, чизе ки ман харидам, камтар нишон метам ба шумо. Ман нархҳои ҳар комира намегӯм, дӯстони азиз. Инҷа окорочкои, окорочкаи лингои мирған, индюк, индюк ду дона ман гирифтам. Дӯстони азиз, намехел камтар харид кардем. Ҷа се магазина мо фир гаштем, аз светофор яда чӣ дар кор буд, гирифтем, дӯстони азиз. Сибирячка магазин аюҷа бо гирифтем. Чанд ҷо, чанд магазин хеле харид кардем. Аям банкое ки гуфтам дар Сибирячка не, ки намедонам, ёда чӣ мегирӣ ё пичин чин, яхел одам мегира, русода мебинӣ, намедонам, ёда чӣ мегирӣ. Хаям хел гирифтем, хушрӯ, дӯстони.